Салом дӯстон, боз як сайти нави дигар барои пулкоркунӣ бо воситаи социални сетҳо ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва барои регистратсия кардан ҷа се намуди регистратсия дорад: через контакт, одноклассник ёки электронӣ почта. Ва ма через контактта интихоб мекунем, через контакт регистратсия мекунем ва дар инҷа моро продолжить нишон медиҳад, продолжитта интихоб мекунем ва тамом мо регистратсия кардем. Ва барое ки мо дар инҷа кор карда бутонем, мо бояд ки контакт ёки социални сетҳоамонро добавит кардагӣ бошем ва настройкаро интихоб мекунем. Мисол бигирем ютуба ва дар инҷа айма привязка кардагия отозват мекунам каналма ва вақте шумо медироед намехоҳед ҷойи привязка да получить сообщение, амиро интихоб мекунед ва дар инҷа шумо комментарияи тайёр нависаги амиро бояд ки добавит кунед ва ами комментарияро копировать мекунем, ссилкаи поёнгии ютубро медироем ва инҷа моро ютуба нишон медиҳад. ва поёнтар меем, дар поён ҷои комментарияда ами комментария копировать кардагимонро вставит мекунем ва отправить мекунем. ва комментарияро добавит кардем ва бо обратно до ҳамин сайт меоем ва пройти к следующий шагро интихоб мекунем ва дар инҷа нависагие ки ваша ссилкаи ютуби шумо дар кор аст. ва медироем дар инҷа тарафи дасти рост значоки ютуба мекушем, просмотр канала интихоб мекунем ва я ба забони русӣ мегардонем ки фаҳмутар шавад ва подробности о канале интихоб мекунем ва не подробности о канале ва ҳамин ссилкаи баъди ҳамин подробности о канал ссилкаи ютуби шумо ҳамин ссилкаро копировать мекунем ва бомеем дар ҳамин сайт ва дар инҷа бошад вставит мекунем ссилкаро ва проверитта интихоб мекунем ва тамом ютуб канали шумо добавит мешавад. ва инҷа айма навист ки шумо ҳамин ютуб каналтон добавит кардагӣ, ман добавит кардагӣ будам ва шумо просто сохранит мешавад ва тамом метавонед бо воситаи ютубам пулкор кунед. ва ина дар инҷа ма дар дута задани пайдо шудагӣ, якумаш Яндекса, дуюмаш контакт ва Яндексам мекушоем заданиша ва дар инҷа просто шумо лайк мемонед ва мо зима Яндекс надорум ва дар инҷа просто проверитта интихоб менем ва тамом пул дар баланси шумо мегзарад. ва ина вступит в группу дар контакта ҳамеша бози ма иҷро мекунам ва мекушоем ҳамин сайтҳа ва дар инҷа подписатсияро интихоб менем аз тарафи дасти рост ва обратно бомеем дар сайтмон ва проверитта интихоб мекунем ва ина савт шуд ва пул дар баланси мо гузаштааст. ва дар инҷа ма 27 задани буд кардагим ва аз ва инҷа нависагии заданиҳои контакт, ютуб, одноклассник ва аз тарафи дасти рост боша заданиҳоро нишон додагия ки чанд қадар нарх доранд ҳар якташ. ва вестиро интихоб мекунем, минималкаш 15 рублай, вақте мо пулро мегузаронем 4 рӯз ждат мекунем ва пул дар баланси мо мегзаранд ва ё проверка мекунанд, пулро дар баланси мо мегзаронанд. ва минималкаш дар телефон 50 рублай, агар шумо дар Россия бошед ва барое ки 100% кор кунад, мисол пул бигзара дар баланстон, агар киви кашлок дошта бошед, бояд шумо верификатсияша гузаштагӣ бошед, агар не пул дар баланси шумо намегузарад. ва киви ҳозир вообще кор намекунад, дар инҷа ҳам гирифтагиянд киви кашлока ва мо пуломонро метавонем дар кашлоки Юмани, Perfect Money, мобилни телефон, WebMoney ва Payer бигирем. ва ҷои сумма да чанд қадар пуле ки кор кардагие менависем, ҷои номери кашлок да боша номери кашлокмонро менависем ва созdat заявкаро интихоб мекунем ва тамом пул дар баланси мо мегзарад.